Шумо шаби қадр бедорхобӣ кашидед? Бале, бедорхобӣ кашидем. Шаби гузашта шаби қадр буд. Мо дар масҷиди Муҳаммадия, маъруф ба масҷиди эшони Нуриддинҷон, дар ҳамон ҷо будем. То соати 2 шаб дар ҳамон ҷо истодем, дуо кардем. Хайр, яке қисми дуо ҳамин буд, ки давлати мо хуб шавад, пешрафта шавад, ҷойҳои корӣ бисёр шавад ва муҳоҷирое ки мебинем ҳар рӯз аз Русия мурдашон меояд, камтар шавад, ҳаминҷо омада кор кунанд. Дуои асосии мо ҳамин буд. Саломат бошед. Дар шаби қадр шумо аз Худои Таоло чӣ хостед? Мо аввал аз Худои Таоло имони комил хостем. Дунёмон тинҷӣ ва амонӣ бошад, серию пурӣ бошад. Мехоҳем дигар давлатҳо давлати мо ҷанг нашавад, мо хушбахт бошем. Модаро, ҳамин қачи талаб кардем аз Худои Таоло шаби қадр. Шаби қадр шумо аз Худои Таоло чӣ хостед? Мо дар шаби қадр намоз гузоштем ва аз Худованди Мутаол талаб кардем, Худованд гуноҳҳои моро афв кунад ва шоист дар касбу кор мо бидиҳад, ба мо роҳи рост, ба роҳи рост ҳидоят кунад ва тинҷию оромиро дар кишвари мо ҳамеша побарҷо гузорад. Бале. Ассалому алайкум. Шумо шаби қадр бедор будед? Бале, албатта. Хуб, аз Худо чӣ талаб кардед? Аз Худо ман талаб кардам, ки албатта шаби қадр буд, мақсад ба ҳар як кишвари мо, ҳар як, чӣ мегӯянд, аҳолии мо, мақсад сура я мақсад касе чӣ орзу дошт, чӣ кунай. Хай, ман худам имон хостум, хостум, ки ҳамин шаб мақсад Худованд вақти марг дад, имон дур накунад. Шаби қадр шумо бедор будед ва аз Худо чӣ хостед? Дар шаби қадр мо аз Худо хостем, ки Худованд уммати ислом аз хоби ғафлат бедор кунад ва мардуми мазлуми Фаластина Худованд наҷотшон бидиҳад.